салому алайкум дӯстон, имрӯз як мавзӯи хеле ҷолиб дорем. Мавзӯе ки гӯё кайҳо тамом шуда буд, лекин не, боз зинда шуд ва ҳоло боз номи Суперлигаи Аврупо баргашт ба хабарҳо. Ман медонам ки бисёрҳо фикр мекунанд, ин Суперлига дигар нест, охир вай кайҳо аз байн рафт. Лекин шумо ҳайрон мешавед ки чаро имрӯз боз дар бораи он гап мезанам ва чаро Барселона ногаҳон фикрашро дигар кард. Ҳоло ман чизеро намегӯям, то ҳанӯз танҳо ҳаминро мегӯям. Дар сатҳи баландтарини футболи Аврупо боз бозӣ сар шудааст ва дар ин бозӣ номи Реал, Мадрид ва Перес боз дар маркази диққат аст. Ман ба шумо мефаҳмонам ки чӣ тавр аз як орзуи кӯҳна як ҷанги нав ба миён омад ва чаро мегӯям ки имрӯз Лигаи Чемпионҳо худаш ба Суперлига табдил ёфтааст. Дар ягон ҷо баъз рушнед ҳамашро мефаҳмонам. Дӯстон, айни замон бозиҳои мунтахабҳо мегузарад ва барои бозам ҷолибтар гузарондани он рақобатҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо AMG 0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. гӯш кунед бародарони футболдӯст. Ростӣ фикр мекардем ки ин қиссаи Суперлигаи Аврупо кайҳо тамом шуд, лекин не, ҳоло боз аз нав зинда шуд. Ба иттилои Рак-1 Барселона расман аз ин лоиҳа даст кашидааст ва акнун танҳо Реал Мадрид мондааст ки то ҳол аз ин идея пуштибонӣ мекунад. Перес мисли охирин сарбози ин грязная дюжина ҳоло ҳам бовар дорад ки гӯё ӯ метавонад футболро аз Уефа наҷот диҳад. Аммо ҷолибаш ин аст ки Барса ва Реал на танҳо зидди Уефа буданд, балки дар паси парда 7 даври музокира бо худи Уефа гузаронданд то формати нави Лигаи Чемпионҳоро мувофиқ кунанд. Яъне онҳое ки мехостанд системаро шик кананд, ҳоло худашон нишаста ҳамон системаро таҳрир мекунанд. Ҳамин тавр ин ҷанги дароз байни клубҳои бузург ва Уефа тадриҷан ба анҷом мерасад. Вале биёед ба ёд орем ки ин ҳикоя кайсар шуд. Дар солҳои 90 Силвио Берлускони мехост як мусобиқаи ҷудогона барои элитаи Аврупо созад. Аз ҳамин сабаб Уефа ҳамон вақт Лигаи Чемпионҳоро таъсис дод ва аз он вақт то имрӯз ҳар вақти клубҳои калон аз чизе норозӣ мешуданд, фавран таҳдид мекарданд. Агар гӯш накунед, мо Суперлига месозем. Ва баъд пандемия омад, футбол қариб фурӯ пошид, пул нез, қарз зиёд. Перес ки ҳамеша пулро ҳисоб мекунад гуфт: баст, мо бояд системаи худро дошта бошем ва соли 2021 таркиш шуд. 12 клуби аз ҳама бои Аврупо, аз ҷумла Барса, Ювентус, Реал ва 6 дастаи англисӣ якҷо гуфтанд: мо Суперлигаро оғоз мекунем. Аммо ин инқилоб ҳамагӣ 3 рӯз давом кард. Тарафдорҳо, бозингарон, федератсия ҳама зид баромаданд. Клубҳои англисӣ аввалин шуда гурехтанд ва Суперлига пеш аз он ки нафас кашад, аллакай фурӯ пошид. Перес баъд хашмгин шуд, гуфт: онҳо тарсиданд ва шояд дурустам гуфт. Тарсидан не аз футбол, балки аз мардум, аз он ки мардум дигар онҳоро дӯст намегӯяд, балки фурӯхташудагон. Аммо Перес ором нашуд. Бо Лапорта ва Анели якҷо онҳо бар зидди Уефа мубориза бурданд. Мегуфтанд клубҳо бояд худ тақдири худро идора кунанд ва як замон ҳатто пирӯзам шуданд. Додгоҳи Аврупо гуфт ки Уефа ҳақ надорад клубҳоро аз сохтани мусобиқаи дигар боз дорад. Перес ҷашн гирифт. Футбол озод шуд. Вале дар асл ин озодӣ фақат дар коғаз буд. Бе Уефа ва ФИФА ягон мусобиқа зинда намемонад ва тадриҷан ҳама ёрон аз ӯ рӯ гардонданд. Аввал Ювентус, баъд аз ҷанҷолҳои молиявӣ, баъд Барселона ки бо тағйироти нав дар Лигаи Чемпионҳо дигар фоидаи кофӣ мебинад. Ҳоло Уефа худаш ҳамаи чизро дигар кард. Бозиҳо зиёд, мукофотҳои калон, фоидаи бештар ва натиҷа ҳамин шуд онҳое ки мехостанд системаро шикананд, ҳоло дар дохили ҳамон система хушбахт зиндагӣ доранд. Ин ҷо хандовар он аст ки Суперлига гӯё шикаст хӯрд, вале дар асл ғолиб шуд. Ҳамаи чизеро ки клубҳои калон мехостанд гирифтанд. Бозии бештар, пахши бештар, даромади бештар. Аз соли 2027 мехоҳанд 2 гурӯҳи 18 дастаӣ созанд то бозам бозиҳои топ бисёр бошад. Яъне худаш ҳамон Суперлига, фақат бо номи Лигаи Чемпионҳо. ҳатто ширкати A22 ки пушти ESL буд, акнун мехоҳад як платформаи стримингии монанди Netflix барои Лигаи Чемпионҳо созад бо 2 версия. Як то ройгон бо реклама, як то пулакӣ
бе реклама. Яъне идеяи Суперлига намурд, фақат шаклашро иваз кард. Ҳамин тавр мепурсанд, оё Суперлига мурд? Аз як тараф ҳа, лекин аз тарафи дигар не. Зеро Лигаи Чемпионҳои имрӯза худи ҳамон Суперлига аст, фақат бо дигар логотип. Система дигар шуд, бештар қудрат дар дасти бузургҳо, камтар имконият барои дигарон. Перес ғолиб шуд, на мустақим, балки бо рӯҳи дигар. Уефаро маҷбур кард ки қоидаҳояшро тағйир диҳад ва нонро тақсим кунад ва шояд барои ҳамин ҳоло ӯ ором аст, зеро ҳамон чизе ки мехост иҷро шуд. Ҳамин тавр бале Суперлига дигар нест, аммо рӯҳи он зинда аст дар худи Лигаи Чемпионҳо ва ҳамин аст ки кори Флорентино Пересро ҳиллаи аср меноманд.